Буквально в эти минуты лидеры ҳамин стран лаҳзаҳо членов ҷаласаи ШОС сарони продолжают кишварҳои подводить узви итоги созмони Большого ҳамкории саммита, шонхой бо ширкати чанд раҳбари кишварҳои минтақа идома дорад, вале чунин ба назар мерасад, ки ҳамин лаҳзаҳо мавзӯи асосии баҳс ҳеҷ рабте ба барномаи кории ҷаласа надорад. бисёр хабарнигоронеро ки барои пӯшиши ҷаласа ҷамъ шуданд, як савол ташвиш медиҳад, ки оё раҳбарони Қирғизистону Тоҷикистон бо ҳам гуфтугӯ мекунанд ё не. ваз дар сарҳади ин ду кишвар субҳи имрӯз якбора муташаннид шуд. хабарҳо дар бораи истифодаи фанновариҳои сангини низомӣ ва ҳавоӣ мерасанд, вале ҳеҷ як намояндаи расмии ҳайатҳои Қирғизистон ё Тоҷикистон ин вазъиятро шарҳ намедиҳанд. дар суханронияш президенти Қирғизистон Содир Ҷабборов ҳеҷ сухане дар бораи низоъ дар марз ба забон наовард, вале ба иттилои вазорати корҳои хориҷии Қирғизистон вазъи марз дар гуфтугӯи ду вазир матраҳ шудааст. ҷониби Қирғизистон мегӯяд, ки ҳалли сирф дипломатии ин масъаларо зарур мешуморад. чанде пеш маълум шуд, ки пеш аз шурӯи ҷаласаи васеъ президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон бо президенти Русия Владимир Путин кӯтоҳ дидору гуфтугӯ кардааст ва баъди ин Путин ба вазири корҳои хориҷӣ дар наздаш нишасташ Сергей Лавров муроҷиат намуд. ҷаласаи сарони кишварҳои созмони ҳамкориҳои Шонхой баъди ҷаласаи васеъ хотима меёбад ва раҳбарии давраии ин созмон аз Ӯзбекистон ба Ҳинд мегузарад. Теперь перейдет к Индии.